дар асоси амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар қасри фарҳанги шаҳри Конибодон бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроии ҳукуми давлатӣ ва ҷавонони соҳибзавқу соҳибистеъдод даври аввали озмуни ҷумҳуривии Тоҷикистон ватани азизи ман баргузор гардид. Дар даври якуми озмуни мазкур зиёда аз 70 нафар довталаб аз муассисаҳои таълимӣ, мактабҳои санъат ва дигар ташкилоту идораҳо ширкат варзида дар як қатор номинатсияҳо аз ҷумла оҳангсозӣ, бастакорӣ, сарояндагӣ, навозандагӣ, санъати тасвирӣ ва дизайн ҳунарнамоӣ карданд. Ҳар як иштирокчӣ бо барномаҳои ҷолибу рангоранг маҳорати касбӣ ва завқи иҷодии худро ба ҳайати ҳакамон муаррифӣ намуд. ҳайати комиссияи озмун ки аз мутахассисони соҳаи фарҳанг ва санъат иборат буд, маҳорати довталабонро аз рӯи меъёрҳои муайян, сатҳи иҷро, мазмуну муҳтаво, навоварӣ ва саҳми эҷодӣ баҳогузорӣ карданд. истифодаи асбобҳои мусиқӣ, дарки амиқи мазмуни асарҳои иҷрошаванда ва эҳсоси баланди масъулият баръало маълум буд, ки навозандагони наврасу ҷавон ба даври шаҳрии озмуни ҷумҳуривии Тоҷикистон ватани азизи ман омодагии ҳаматарафа диданд. иштирокчиён бо маҳорати баланд асбобҳои гуногуни мусиқиро ба садо дароварда, нозикиҳои иҷрои асарҳоро ба таври ҳирфаӣ нишон доданд. ҳар як ҳунарнамоӣ фарогири эҳсоси самимӣ, дарки дурусти оҳанг ва эҳтиром ба санъати миллӣ буда, аз шавқу завқи баланди онҳо нисбат ба мусиқӣ шаҳодат медод. қайд гардид, ки сатҳи омодагии иштирокчиён нисбат ба солҳои қаблӣ беҳтар шуда, таваҷҷӯҳи ҷавонон ба санъати миллӣ рӯз аз рӯз афзоиш меёбад. дар натиҷа беҳтарин довталабон сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гарда ба даври вилояти озмунро хат гирифтанд. ин давр имконият фароҳам меорад, ки иштирокчиён маҳорати худро дар сатҳи баландтар нишон дода, барои иштирок дар даври ҷумҳуривӣ ҳунарнамоӣ намоянд. зикр кардан ба маврид аст, ки чунин озмунҳо дар заминаи сиёсати фарҳангпарваронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои ҳифз ва рушди анъанаҳои миллӣ, тарбияи насли наврас дар рӯҳӣ ватандӯстӣ ва кашфи чеҳраҳои нави эҷодӣ нақши муҳим дорад.